салом, Муҳаммадҷон Боев ҳастам. Донишҷӯи курси сеи ихтисоси таъмини иқтисодии фаъолияти гумрукии факултати фаъолияти гумрукӣ ва амнияти иқтисодии Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, инчунин иштирокчии фестивали саводнокии молиявӣ, ки аз тарафи Бонки Миллии Тоҷикистон баргузор гардид ва инчунин соҳиби шоҳҷоизаи ин фестивал мебошам. вақте ки фаҳмидам аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон чунин фестивал баргузор мегардад, бо роҳнамоии муовини декан оид ба илм ва инноватсия ҳукуматзода дар ин фестивал иштирок намуда саводи худро санҷидем ва дар охир соҳиби шоҳҷоизаи ҳамин фестивал гардидем. Ман аз хурдӣ орзу доштам, ки масалан дар ҷодаи илм қадам монам, саводу малакаи худро зиёд гардонам ва билохира ба Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон дохил шуда аз ҳама ин дастовардҳо бархурдор гардем. Миннатдории худро ба ректори Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон мерасонам, муҳтарам Сатторзода Бобоҷон, ки барои мо донишҷӯён беҳтарин шароитҳоро фароҳам овардааст. Ин шароитҳо масалан сабаб мешавад, ки мо дар чунин фестивалҳо ширкат варзем. Аз китобхона, ки барои мо китобҳо дастрас мегардад дар бораи саводнокии молиявӣ, асарҳо ва инчунин китобҳо ва дастовардҳо ҳастанд, мо мутолиа менамоем ва дар раванди ин тавонистем, ки дар ин фестивал иштирок намоем ва саводи худро санҷем ва инчунин шоҳҷоизаи ин фестивалро ба даст орем. Дар раванди иштироки ин озмун саволҳо мушкил мешаванд албатта, ва инчунин рақиби ман низ яке аз рақибоне буд, ки ӯ низ дар ин самт дониши зиёд дошт ва ман тавонистам, ки бо ҳамон дониши худ ба рақиби худ мақсад аз рақиби худ гузарам ва ба саволҳои ҳакамон ҷавоб диҳам. Дар он ҷо ҳакамони бо таҷриба, инчунин устодоне буданд, ки дар ин ҷода, дар ин самт дониши зиёд дорад ва тавонистам, ки рақиби худро масалан гузарам ва ғолиби ин фестивал шавам. Дар мавзӯи эҳсосот агар сухан дорем, масалан ман аз дониши худ боварӣ доштам, гарчанде ки рақиби ман низ он дониши сахт дошт, вале мо ки дар Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон таҳсил менамоем, барои мо омӯзгорон дар ин самт дарс медиҳанд, таҷрибаҳои худро барои мо медиҳанд ва ман тавонистам, ки дар ин озмун ғолиб шавам ва эҳсосот ниҳоят баланд мебошад. Ба кадом хотир? Ба хотире, ки ин фестивал дар сатҳи байналмилалӣ мегузарад ва инчунин вақте ки дар он ҷо ғолиб меоӣ, ҳиссиёт дар он ҷо пайдо мешавад. Масалан хело барои боз ҳам вақте ки дар чунин озмунҳо ғолиб меоӣ, боз ҳам мехоҳӣ, ки дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ, сатҳи байналмилалӣ иштирок карда парчами давлатро боло бардорӣ. Вақте ки ман дар ин фестивал иштирок кардам, падару модари ман аз раванди ин ки ман дар ин озмун иштирок мекунам, онҳо хабардор набуданд. Ман мехостам, ки барои онҳо як тӯҳфае шавад, барои он ки падару модар хурсанд шавад. Дар ҳақиқат падару модари ман аз ин хабар надошт ва ман мехостам, ки дар ин иштирок кунам. Вақте ки мо дар ин фестивал иштирок кардем, дигарон низ масалан дар раванди саволу ҷавоб фаъолан иштирок мекарданд. Ман низ хостам, ки дар ин фестивал иштирок кунам ва ғолибиятро ба даст орам. Вақте ки ғолибиятро ба даст меоварӣ, албатта вақте ки инро ба падару модар ва хонавода мегӯӣ, барои онҳо ҳиссиёти зиёд аст, ки ин ҳиссиётро масалан тасаввур карда намешавад. Вақте ки мо дар чунин фестивалҳо, навобаста дар фестивалҳо, вақте ки мо дар олимпиада ва озмунҳо иштирок мекунем, соҳиби ҷо мешавем, барои падару модари мо ифтихор мебошад. Ба кадом хотир? Ба хотире, ки ман фарзанди худро калон кардам, барои ӯ тавсия додам, ки масалан илм аз худ кун, дониш аз худ кун, ва дар раванди ин вақте ки мо ҷо ба даст меорем, ғолиб мешавем, ин ҳиссиётро танҳо падару модар ҳис карда метавонад ва инро бо забон гуфтан ғайриимкон аст ва ин сабаб мешавад, ки падару модар дар назди ҳамсоягон, дар назди хешу табурон ва дигарон масалан обрӯи онҳо баланд мешавад. Ба кадом хотир? Онҳо фахр менамоянд, ки фарзанди ман дар чунин озмунҳо иштирок кард ва ҳамагон, ки вақте ки дар чунин озмунҳо иштирок мекунӣ, дар равандҳои сабти телевизионӣ ва дигар равандҳо масалан аз ин ки огаҳ мешаванд, боз ҳам ба он падару модар иброз менамоянд, ки мо аз фарзанди ту дидан намудем ва дар ин раванд масалан падару модар хело хурсанд мешаванд. вақте ки ман дар ин фестивал иштирок кардам, ногуфта намонад, ки фестивали мазкур, фестивали саводнокии молиявӣ аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон ҳамасола гузаронида мешавад. Ба кадом хотир? Ман мехостам чанд нуқтаи муҳимро дар раванди саводнокии молиявӣ, худи саводнокии молиявӣ чист ва барои ҷавонон ибрози андеша намоям. Саводнокии молиявӣ дар замони ҳозира чӣ хеле ки мо медонем асри илму техника мебошад ва пешрафти тараққиёт аст. ҳамаи харидҳо, масалан ҳамаи пардохтҳо,
нақдӣ шудаанд ва ҳамаи харидҳо низ масалан онлайнӣ шудаанд ва дар ин раванд барои мо зарур аст ки донишҳои молиявии худро зиёд кунем. Саводнокии молиявӣ ин на танҳо ҳамон фоида ба даст овардан мебошад, балки ҳамон идора намудани маблағ ва инчунин аз даст намудани пулҳои худ мебошад. Яке аз мавзӯъҳои муҳим дар ин раванди фестивал, яъне фестивали саводнокии молиявӣ, ин қалобон ба шумор меравад. Чӣ гуна ки мо медонем, дар солҳои охир шумораи қалобон зиёд шудаанд. Чанд нуқтаи муҳим дар раванди қалобон. Яъне қалобон аслан ин шаҳрвандони хориҷӣ мебошанд, ки дар хориҷ ҷумҳур зиндагӣ менамоянд. Яъне мо аз кадом лиҳоз мефаҳмем ки инҳо қалобон ҳастанд? Якум, яъне онҳо ҳамавақт аз тарҷумонҳо истифода мебаранд. Ба кадом хотир? Ба хотире ки онҳо аз забони тоҷикӣ бархурдор нестанд, забони тоҷикиро наметонанд. Онҳо аз тарҷумонҳо ва зеҳни сунӣ дар раванди ҳамон тарҷума намудани матнҳои худ барои ҷой додани онҳо дар сомонаи иҷтимоӣ истифода мебаранд. Яъне дар он раванди онҳо ғалатҳо вуҷуд дорад. Яъне мо бояд агар дониши баланд дошта бошем, метавонем аз ин огаҳ шавем. Дуюм, қалобон масалан ваъдаҳои зиёд медиҳанд, яъне маблағҳои калон ба монанди 2000 ва ё 3000 сомон туҳфа медиҳанд. Яъне вақте ки шаҳрвандон хусусан ҷавонон маблағро мефаҳманд, масалан онҳо фирефта мешаванд ва кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки ҳар чӣ зудтар, яъне ба ҳамон доми масалан пулро ба даст оранд ва қалобон кӯшиш мекунанд, ки онҳо ҳар чӣ зудтар, яъне ба ҳамон мақсади худ расанд. Қалобон як хусусият дорад, ки масалан онҳо ҳамавақт сабр мекунанд, яъне интизор мемонанд. Ба кадом хотир? Ба хотире ки медонанд, ки агар онҳо саводи кофӣ надошта бошанд, ба доми онҳо меафтанд ва онҳо яке аз нуқтаҳои муҳим ин аст, ки онҳо масалан мегӯянд, ки танҳо ҳамин рӯз. Ба кадом хотир? Ба хотире ки инсонҳо боз ҳам фирефта шаванд ва саросима шуда ба доми ин қалобон афтанд. Яъне қалобон асосан онҳо дар сомонаҳои иҷтимоӣ фаъолият мекунанд, яъне таблиғҳои бар дурӯғ аз номи бонкҳои ҷумҳурӣ мегузоранд. Яъне онҳо мехоҳанд, ки мақсадҳои ғаразноки худро масалан пиёда намоянд ва аз ҳамин сабаб онҳо аз мо чӣ талаб менамоянд? Мегӯянд, ки масалан шумо ҳамин миқдор маблағ бур кардед. Яъне қалобон на танҳо ҳамон шахсе, ки ба доми онҳо гирифтор шуда, аз дигар нафарҳо низ мехоҳанд дар ин масалан гирифтор шавад. Яъне онҳо мегӯянд, ки масалан инро ба дигар дӯстони худ равон кунед. Вақте ки мо инро ба дигар дӯстон равон мекунем, яъне онҳо ба доми қалобон меафтанд. Яъне якум қалобон аз мо талаб менамояд, ки масалан ба рақами шумо рамз меравад, ҳамон рамзро ба мо бигӯед. Вақте ки мо рамзро ба ҳамон қалобон мегӯем, яъне ҳамон маблағҳои худро метавонем, ки пурра аз даст диҳем. Дуюм масалан онҳо аз мо талаб менамоянд, ки пинкоди код ва масалан пушти кодро барои онҳо равон намоем. Масалан бояд инро дар хотир дошт, ки ҳангоми амалиётҳои бонкӣ, ҳангоми интиқол додани маблағ барои мо ягон рамз талаб карда намешавад ва рамзҳои махфӣ низ онҳо талаб карда намешавад. Дуюм ин ки масалан қалобон худро кормандони бонк муаррифӣ намуда аз мо талаб менамоянд, ки масалан рамзҳои махфиро пешниҳод намоем. Бояд инро қайд кард, ки яъне кормандони бонк ба ҳеҷ ваҷҳ аз мо маълумотҳои шахсӣ, инчунин маълумотҳои бонкиро аз мо пурсон намешавад. Аз ҳамин сабаб яъне қалобон мехоҳанд, ки масалан мо маблағҳои озоди шаҳрвандонро ба даст орад ва фестивали ва чунин фестивалҳо, яъне фестивали саводнокии молиявӣ, инҳо сабаб мешавад, ки яъне саводнокии молиявӣ аҳолӣ ва шаҳрвандон зиёд гардад ва ба доми қалобон наафтанд. Дигар нуқтаи муҳим дар раванди яъне фестивали саводнокии молиявӣ, ки якум ин ҳамон аз ҳамон дар бораи қалобони интернетӣ буд. Дигари масалан дар раванди пасандозҳо, инчунин дар раванди суғурта кардани ҳамон шахс мебошад. Яъне пасандоз кардан яке аз омилҳои муҳим дар зиндагӣ ба шумор меравад, ба хотире ки яъне маблағҳои мо метавонад зиёд шавад ва суғурта низ яъне дар раванди зиндагӣ масалан барои ҳар як шахс зарур мебошад. Масалан мешавад суғуртаи шахс, суғуртаи мошин ва дигар навъи суғуртаҳо мешавад, ки ҳама инҳо дар фестивали саводнокии молиявӣ гузашт. Ва инчунин ман инро ба ҷавонон гуфтанӣ ҳастам, ки саводнокии молиявии худро зиёд гардонида ба дигар нафар тавсия диҳед. Вақте ки мо дониш аз худ кардем, фаҳмидем, ки яъне ин кори қалобон мебошад, метавонем ки маблағҳои худро аз даст диҳем, яъне мо аллакай тасаввурот пайдо кардем. Бояд ба дигар нафар инро расонем, ки яъне онҳо аз ин корҳо масалан огоҳ бошанд ва ба доми қалобон наафтанд. вақте ки дар чунин фестивалҳо ғолиб мешавӣ, албатта яъне бо тӯҳфаҳо меоӣ. Вақте ки ман соҳиби шоҳҷоиза яъне планшет шудам ва аз дигар ташкилотҳои бонкӣ тӯҳфаҳоро низ гирифтам, масалан ин барои ҳамкурсон як рӯҳия мебахшад. қабул намудани ҳамкурсон чун бошад, ки онҳо хурсанд мешаванд. Ба кадом хотир? Ба хотире ки ҳамкурси мо тавонист, ки дар чунин фестивалҳо соҳиби ҷо шавад ва онҳо кӯшиш мекунанд, ки масалан аз ҳамкурси худ ибрат гиранд. Яъне онҳо кӯшиш мекунанд, ки дар чунин фестивалҳо, олимпиадаҳо иштирок карда онҳо низ соҳиби ҳамон шоҳ ҷоизаҳо, соҳиби мукофотпулӣ ва соҳиби тӯҳфаҳо гарданд.
یعنی باید این رو قرار کرد که دانشگاه دولتی مالیه و اقتصاد تاجیکستان یکی از دانشگاه‌های پیشرفته جمهوری میباشد که با تمام تجهیزات‌های معاصر مثلا تجهیزانده شده است. یعنی در دانشگاه آزمایشگاه بانک تعلیمی که یعنی پورا دانشجویان میتونن که از روند فعالیت بانک‌ها یعنی برخوردار شوند. یعنی دانشگاه با تمام شرایط‌ها مثلا مجهز گردانده شده است و همه این وابستگی از خود دانشجو دارد. یعنی اگر دانشجو شوق و رغبت داشته باشد میتواند که مثلا در چنین یک فضای بهتر یا در فضای چنین بهترین که همه شرایط‌ها موافق است، یعنی صفحه‌های کامپیوتری، دستگاه‌های الکترونیک، همه روند تعلیم مثلا که مجهز است، این از خود همون دانشجو وابسته است. یعنی اگر دانشجو خواهد میتواند که از شرایط‌های سازگار که در دانشگاه وجود دارد یعنی از این شرایط استفاده بوده دانش خود را زیاد گرداند و علم از خود نماید.